ассалому алайкум, ҳамкорони азизу гиромӣ, дӯстони азизу гиромӣ. Хеле ки шуморо дар омӯзиши навбатии мо пешвоз мегирам. Ин омӯзиш яке аз омӯзишҳои муҳим мебошад, ки барои шумо дар пешравӣ дар бизнес бехад фоидааш бехад зуд мерасад. Бехад гӯем ки ин як гӯем ки таҳкурсии шумо яъне фундаменти бизнеси шумо мешавад, ки ба шумо бехад гӯем ки ба натиҷаҳои баланд расидан ва гӯем ки барои он ки шумо пешравӣ хуб кунед дар ҳамин бизнес ба шумо бехад хуб ёрдам мекунад. Барои ҳамин хуб ҳамин омӯзишро гӯш кунед, хуб гӯем ки дарк кунед ва чизое ки имрӯз мо бо шумо ёд мегирем шумо бояд ки хуб донед ва барои ин ки 90% бизнеси мо аз ҳамин вобастагӣ дорад. Яъне имрӯзанги мавзӯи мо ҷавоб додан ба саволҳои одамо. Яъне шумо бояд фаҳмед ки вақте ки шумо кори худро сар мекунед ва вақте ки шумо уже гӯем ки ба мардум пешниҳод карданро, фаҳмонданро, таклиф карданро, тавсия карданро сар мекунед, аллакай хеле бисёри одамо савол метиҳанд, мисол ҳар хел саволҳо. Ва имрӯз ман ба шумо ба основной саволҳои одамо ҷавоб доданро ёд метиҳам. Яъне он саволҳое ки дар вақте ки ман кор кардам ва бисёри ҳамкоромон мисол ки бо ман кор мекунанд ва ба ҳамаи мо қариб як хел савол метиҳанд одамо. Барои ҳамин чӣ хел ба ин саволҳо ҷавоб доданро ман ба шумо ёд метиҳам, барои он ки шумо ба ҳамин саволҳо ҷавобро донеду беҳад гӯем ки хуб пешравӣ карда тавонед дар ҳамин кори мо. Ва пеш аз ҳама шумо мехостам барои шумо дар бораи ҳамин чиз гап занам, ки айнан дар ҳамин бизнеси мо пешравӣ хуб мекунад. Кадом одам? Фақат он шахсе ки аҳамиятиен, фақат он шахсе ки метавонад ки дар ҳамин бизнес профессионал бошад, он шахсе ки як амалро такрор ба такрор кардан гирифтагӣ. Яъне як амалро такрор ба такрор кардан мегирад ва ҳамон шахс профессионал мешавад. Вақте ки мана масалан вақте ки шумо духтур мешавед, шумо вақте ки шумо ҳар рӯз як хел касалро агар ки дидан гирен, ҳар рӯз як хел касалҳо кати кор кардан гирен, уҷу шумо ҳамун соҳаба профессор мешавед. Барои ин ки шумо бехад хуб практика кардагиен ва ба ҳамин чиз вақт сарф кардагиен. ранги ҳамин хел бизнеси мо боред. Агар ки шумо мақсад ҳар рӯз такрор ба такрор гӯем ки зал рафта машқ кунед ё ки хонада машқ кунед, ҳар рӯз такрор ба такрор як хел машқ кардан гиред, шумо рафта мақсад дар ҳамун одами бақувват мешавед, мисол чемпион мешавед ва ғайра. Яъне ки бизнеси моям анамин хеле. Вақте ки шумо як амалро такрор ба такрор кардан мегиред, уже шумо дар ҳамин соҳа профессор мешавед, яъне ки профессионал мешавед. Яъне ин мана ин ба монанд аст муваффақият ва нокомӣ. Мана бинед, вақте ки шумо якум бор дар умратон ба ягон кас дар бораи амин компания, дар бораи бизнес пешниҳод мекунед ва мефаҳмонед, шумо 5% шанс доред, 5% имконият дорем ба муваффақият, 95% шумо имконият дорем ба нокомӣ, яъне ки неудача. 5% гӯем ки имконият дорем ба муваффақият, ба удача, ки ҳамон одам розӣ мешавад ва ғайра. Ва 95% шумо ба нокомӣ вай дорем, мисол ки шанс доред. Барои ин ки шумо мисол ки нав сар кардагиен, якум бор шумо пешниҳод карда истодаед, якум бор шумо гап зада истодаед. Лекин вақте ки шумо уже як бор пешниҳод кардем, дуюм бор ки пешниҳод кардем ба як каси дигар, уже шумо 15% шанс дорем ба муваффақият, 85% шанс дорем ба нокомӣ. Яъне ки бинед ки процент кам шуда рафта мегирад. Барои чӣ? Барои ин ки шумо уже хубтар фаҳмидан сар мекунед, хубтар гап задан сар мекунед, худатон ба боваритон боз ҳам зиёд мешавад, худатон ба метавонед ки бемалол гӯем ки ба одамо фаҳмонда тонед, гап зада тонед ва гӯем ки ҳамин шумо профессионал шуда рафта мегиред, ранги спорт боред. Вақте ки шумо уже сеюм бор ба як кас пешниҳод мекунед, уже шумо 35% шанс дорем ба муваффақият ва 75% шумо шанс дорем ба нокомӣ. вақте ки шумо баҳс намекунед ва
такрор кардан мегирен як амалро, такрор кардан мегирен як амалро, уже шумо 45% шанс дорем ба муваффақият, 55% ба нокомӣ. вақте ки бо такрор кардан гирифтен 65% шумо шанс дорем ба муваффақият, уже 45% ба нокомӣ. диден уже неудача, яъне нокомӣ, русикати неудача мешавад, уже кам мешавад, муваффақият зиёд мешавад, барои ин ки шумо уже профессионал шудем. вақте ки шумо ба ҳамин чи вақт сарф карда як амалро такрор кардан гирифтен ва уже гӯем ки 75% нокомӣ, 75% муваффақият ва 35% нокомӣ. чӣ хел ки мебинед? яъне ки уже нокомӣ паст шуда рафтан мегирад, муваффақият зиёд шуда рафтан мегирад, успех зиёд шуда рафтан мегирад, муваффақшавии шумо зиёд шуда рафтан мегирад, барои он ки шумо профессионал шуда рафтан мегиред. ҳамин хел содда простой формула аст ва гӯем ки бисёри одамо ба саволҳои одамо ҷавоб дода наметавонанд. имрӯз ман ба шумо ба основной саволҳои одамо ҷавоб додана ёд метиҳам. яъне вақте ки шумо такрор ба такрор ҳамин амалро карда мегиред, уже шумо дар ҳамин соҳа муваффақ мешавед, бақувват мешавед, чӣ хеле ки дар сурат нишон дода шудааст. хоб баъдан яъне ки ба саволҳои одамо чӣ хел ҷавоб додан дар кор аст. ман ба шумо як чиз мегӯям. мумкин шумо ҳозир фикр мекунед ки ба ман ҳамин видеоҳои рӯй мекунад, омӯзишҳои рӯй мекунад, ба ман ҳамин чизҳо чӣ лозим аст. мақсад мумкин сразу мехоҳед ки сразу кора фаҳмеду сразу гӯем ки кора сар карда, одамои регистрация кардана сар кунед, пешниҳод кардана сар кунед, уже сразу даромад ба бироед. лекин шумо бовар кунед ба гапи ман, агар ки шумо ҳамин саволҳо ба ҷавоб додана, одамо кати хушрӯ мулоқот кардана ёд гирен, ин аз ҳама роҳи кӯтоҳтарини ба муваффақият расидан аст дар кори мо. чем гӯем ки 1 сол, 2 сол, 5 сол просто ҳаракат кардан бенатиҷа гаштан. ман медонам одамое ки уже якчанд солҳо мешавад ки дар ҳамин бизнес ҳастанд, лекин натиҷашон на он қадар натиҷаи баланд гуфта наметавонам, барои ин ки онҳо гӯем ки кам омӯзишҳо ба иштирок мекунанд ва гӯем ки ҳамин дар як ҷой мондагӣ, яъне ки пешравӣ намекунанд. ҳамин 4 гӯем ки дар бораи компания медонанд, ҳамин чизҳои ҳамин хел кор мекунанд. яъне ки пешравӣ нашавад, шумо ҳеҷ вақт гӯем ки як чиза ёд нагирен, ҳеҷ вақт пешравӣ карда наметавонед. барои ҳамин якум коре ки шумо бояд ки кунед, ба саволҳои одамо хушрӯ ҷавоб додана бояд ки ёд гиред. хоб основной аз чӣ сабаб одамо савол метиҳанд? вақте ки шумо мана мисол пешниҳод мекунед одамо ба, шумо бояд фаҳмед ки ҳар яки одам новобаста аз он ки вай чӣ образование дорад, чанд диплом дорад, новобаста аз ҳамаи ин, ҳар яки одам гӯем ки дар ҳар як чиз як душворӣ мебинад, гӯем ки як душворӣ, як нороҳатӣ мебинад ҳар як одам. барои ҳамин шумо ҳамин чизро бояд ки дарк кунед, фаҳмед ва ҳамин чизро фаҳмида коратона сар кунед. яъне вақте ки бисёри одамо мебиёянд ва ба шиносои худ дар интернет одамода пешниҳод кардана сар мекунанд, мисол гап задана сар мекунанд дар бораи компания, дар бораи бизнес, дар бораи маҳсулот ва гӯем ки мумкин одам мегӯяд ки мисол як одам мегӯяд ман пул надорум, мисол ки ман пул надорум, ман кор карда наметавонам мегӯяд. вай ҷавоб дода наметавонад ба саволи вай, уже меравад ба пеши дигар одам. дигар одам мумкин мегӯяд ки ин кор барои ман нестай. сеюм одам мегӯяд ки ин ҳамаш дурӯғай ва ғайра. вақте ки ҳамин хел одам фақат гӯш мекунад не дар кор не ва ғайра, уже рафта вай одам фикр мекунад ки одаме ки кор кардестай фикр мекунад ки ин бизнес барои ман не, яъне ки ман чӣ хеле ки ҳамин кора карда натонистестам, чӣ хеле ки кори ман пеш нарафтеста. яъне ҳама айба худаш ба мегираду худаша айбдор карда мегирад ва оҳиста оҳиста аз ин бизнес меравад. шумо бояд фаҳмед ки одамо худашон ҳамин хелиянд, яъне дар ин ҷо шумо айбдор нестед. шумо просто бояд ки бе ягон саросима шудан, бе ягон вай просто хушрӯ спокойна ба саволи одам ҷавоб додана ёд гиред. тамом.
вана масалан хоб анакунон ҳамин чизҳоро шумо бояд ки азёд кунед донед. хоб мера масалан ин одам мегӯяд ки шумо пешниҳод мекунед, одам мегӯяд ки ин кор барои ман нестай, ин кор барои ман нест. ҷавоб шумо бояд ҷавоб диҳед. аз куҷо ту медонӣ? аз куҷо ту медонӣ ки ин кор барои ту нестай? Чӣ хел ту фаҳмидӣ? биёй хел мекунем. Ту просто ҳамин бизнеси моя фаҳм, омӯзишҳои моя бин. Мана наздики ба мо гӯем ки дар душанбе презентатсия мо вай мегузаронем, ҷамъомад мегузаронем. Ба ҷамъомади мо биё, видеоҳои моя тамошо кун дар бораи бизнес. Ана баъдан камтар ту аввал кор карда бин, баъд худат қарор мебарорӣ ҳамин кор барои туя ё ки барои ту нестай. Дози худат ягон чия намедонӣ. Ман просто ту ба ҳамин хел гав зада додам тамом. Не ки ту хуб аз дарун бизнеси моя намедонӣ ку. Биё кор карда бин, ту ягон чи гум намекунӣ, ту ягон рисковат намекунӣ. Ту просто кор карда бин, кани барои туя ё ки барои ту нестай, ана баъд мефаҳмӣ. Яъне саросима шуда қарор қабул накун. хоб мумкин одам мегӯяд ки пул надорам. Мисол шумо пешниҳод мекунед ва мегӯяд ки ман ба пул нестай. шумо бояд гӯед ки ту да пул нестай, мисол ту чанд қа мешавад ки дар ҳамин соҳат кор мекунӣ? Дар ҳамин соҳае ки мисол ту кор мекунӣ, чанд вақт мешавад ки кор мекунӣ? 5 сол, 10 сол, 20 сол. Агар ки ту 5 сол, 10 сол, 20 сол ту дар ҳамин ҷа кор кардастӣ, не ки ту наметавонӣ мисол ки барои ҳамин бизнес 200-300 сомон ёвӣ, значит ту гӯем ки чӣ хеле ки корот мисол вай нестай, мисол ки чӣ хеле ки корот хуб пеш нарафтастай. Дар ин бизнес ту метавонӣ ки гӯем бе риск, бе вложения кората пеш барӣ. Агар ки ту пул надорӣ, темболи бояд ки бо ин бизнес ту машғул шавӣ барои ин ки пул пайдо кунӣ. Темболи ту айманда ҳамада бояд ки ин кора сахт қапию, сахт дар ҳамин кор меҳнат кунӣ, штоби ки ту да мақсад пул пайдо шавад. Аймода ту бояд ки серьёзни кор кунӣ дар ин бизнес. Ман масалан одам мегӯяд ки ман одам ёфта наметонам, одам даъват карда наметонам. хоб майлаш даъват накун. ту да ки гуфт ки инҷа да бояд ки одам даъват кунӣ, инҷа да бояд ки ту одамоя пешниҳод карда даъват кунӣ. Ту просто гав зан, тамом. Мана ту бин, ту ҳар рӯз айхона меравӣ, мисол ҷои корат ё ки донишгоҳ меравӣ, намедонам мақсад. Ту ҳар рӯз кати одамо дар суҳбат ҳастӣ, кати раисот, кати ҳамкорот, кати ҳамкурсот, кати ҳамсояҳо, кати шиносо, кати хешу таборо, гӯем ки ҳар хел одамо кати мумкин ҳар рӯз шинос мешавӣ, бо одамои нав шинос мешавӣ мақсад. ҳар рӯз ту кати ҳамуно якчия гав мезанӣ ку, ё ки просто якдигарро то нигоҳ карда хаб мешинед. ҳар рӯз дар бораи ягон чиз шумо гав мезанӣ. Ту просто ҳамин чиза гав зан, тамом. Ту одам даъват кардан ё ки одама овардан шарт нестай. Просто гӯ мисол дар байни гап, мисол гав задесен дар байни худтон, просто дар байни гап бигӯ ки медонем ҳозир як компания аъзо шудам, мақсад российский компанияй беҳад ман ба чизош махқул шуд истифода бурдастем, барои хона гирифтастем, ҳам беҳад арзон додастай, сифаташ хубай. Мисол падаркаҳо гирифтастам ай компания, бо гӯем ки як мисол ки як хешам ба мисол кремаша додам ё ки духиша додам, мисол витаминша додам. беҳад вай бая махқул шидай. Ту ба мисол нестай гӯем ки агар ки мехоҳӣ, ман ту даём метавонам ки вай кунам, мисол нишон тиём пешниҳод кунам. ё ки набошам ба ман ҳамин хеле одамоя гав зананд ки ҳамин маҳсулот ваёба лозимай. Просто ҳамин хел дар байни гав агар ки гав занед, уже одам худаш хоҳиш пайдо мекунад. Шарт нестай шумо даъват карданатон. Просто гав занед, одамо худашон хоҳиш пайдо мекунанд. хоб мисол гӯем ки компания Фабелик ҳамаш дурӯғай, мисол одаморо фаҳм мекунем ва ғайра. Мумкин ҳамин хела мегӯям аз сабаби нофаҳмишон, аз сабаби нафаҳмидагишон. Мисол мегӯяд ки Фабелик ҳамаш дурӯғай, фаҳм мекунем одамоя. Ту аз куҷо медонӣ ки компанияи мо дурӯғай? Ту мақсад туя ягон бор компания фаҳм кард ё ки кия компания фаҳм кардаю вай кор кардаю ҳаққаша надодай, вай кор кардаю компания мумкин ягон падаркаша надодай. ҳамин хеле одамои ман ба нишон те. Ту медонӣ ки компанияи мо 25 сол мешавад ки дар зиёдаш 46 давлат вуҷуд дорад.
уже زیاد از 25 سال می شود در تاجیکستان، уже 15 سال قریب می شود که کار کرده است، قانونی کار کرده است. اگر که همین ماشینی مثلا که ماشینی چیزی که کمپانی میشد آدمای فهم میکرد و ممکن که یک کس فهم میکرد، دو کس فهم میکرد، سه کس فهم میکرد، یکی همه فهم کردن نمیتوند، تمامی دولت های فهم کردن نمیتوند. این پروست همین گپی کوچگیه که یا دو آدمای نمیفهمیدگی یا دو آدمایی که نمیفهمن همین گپا پروست همین خیلی ای کوچه گرفته میگوین. یعنی همین خیلی تو وقتی که آدم گام میزنه شما باید که спокойно با سوال آدم خوش رو گویم که نادغلانه خوش رو گویم که خندان باید که با سوال آدم جواب دین. انا همون وقت کمتر فکر آدم دیگر میشود و میگه که گپش راسته، یعنی که رجیستراسیون شوی آدم کارکنی آدم و مثلا وای میشد خواهش پیدا میکنه آدم. خب بعد در مثال من فروختن نمیتونم، اینجا در یگان چی فروختن شرط نیست، کسی خواهش داره مرحمت میفروشد، کسی که فروختن نمیخواهد خواهش ندارد. من ببین تو اگر که فروختن نخواهیم تو دندان میشوی هر روز سری خسته، روتا میشوی، سر میشوی، جامشویی میکنی، خانه تازه میکنی، پرفیوم استفاده میبری، لباسه میپوشی و غیره، همه همین کارهای تو میکنی کو. انا کنون تو پروست مغازین نره، ای همین جای بگیر برای خودت شامپو میگیری، خودت صابون میگیری، خودت زبنه پاستا میگیری، خودت ویتامین میگم که بعد هم خیلی چیزا میگیری، چیزای درکاری تا برای خودت میگیری، برای کودکات میگیری، برای خانوادگیات میگیری، تمام تو بیزنست پیش بردن میگیری. مغازین نره اینجا گیر، اینجا تو تا با دو سه مرتبه ارزان میتیه چه مغازین با صفتش دو سه مرتبه خوبتره. تمام فروختن شرط نیسته، همین خیلی باید که شما پیشنهاد کنید و شما باید که هر یک سوالی که آدم میکنه، هر یک وزرجینی که آدم میکنه و با خودش با سوال کرده باید که گردانه. من مثل آدم چخی گفتگی بودم میگه که این کار برای من نیسته، پس همون گپش سوال کرده خودش دتی ای کجا میدانی که این کار برای تو نیسته. تو بیا یه بار اول بیزنس آموزشی ما تماشا کن، درباره بیزنس مقصد ویدیوهای روی کنه آدم ده، همون ویدیویی که من تیار کردم درباره کار اونها روی کنه، نتیجه های دیگره میبینه آدم فکرش دیگر میشود. ممکن من مثل آدم میگه که من آدم یافتن نمیتونم، آدم یافتن شرط نیسته، یعنی پروست همون گپی باید که شما یک چیزی ناچیز نشان تین و خودش باید که همین چیزا درک کنه و نمیخل شما میتونین که کمتر فکری آدم دیگر کنه و باید که فهمین که اگر که وقتی که شما آدم ده فهموندین چی کردین و اوژه درباره می بیزنس فهمیشی درست پیدا کرد، یک روز نه یک روز وای رجیستراسیون میشود، بسیار وقت همین خیلی میشود و وقتی که شما سوال آدم رو درست جواب میتین اوژه گویم که شما در نزد وای همچون پروفسیونالین، اوژه شما در نزد وای همچون آدمی که کاری خودش خوب میدونه، گویم که اگر که کار کردن خواهدم در آینده وای با پیش شما میبیاد، نمره تلفن شما هسته که ویزیتکا میتین چی میکنه وای با پیش شما میبیاید. ما گویم که باور کنیم باور نکنیم یک چند سالها پس هم آدما ما یک کوفته آمدگیم، مثلا یک وقتا با ما کار کردگیم یا که یک وقتا ما فهماندگیم یا که یک چند سالها پیش از ما میخریدن و غیره، وقتی که وای با یگان چی لازم شید و وقتی که وای کار کردن خواستن وای با ما یافته میبیایم ای کیم کیا نمیرو منو یافته. برای همین شما باید که همین چیزا فهمید، وقتی که شما معلوماتی درست دادین، وقتی که شما خوش رو فهماندین آدم رجیستراسیون میشود، اگر امروز نشودم پگا نشود پگی دیگر زاتا وای معلومات دارد درباره همین بیزنس، فهمیش کمتر دارد. همین چیزا باید که فهمید. انا همین آموزش بخاطر مهمه، همین ویدیو یک چند بار تماشا کنید و سوالای آدما جواب دادن یاد گیرید. ما با شما سوال و جواب میکنیم ولی یعنی که همین چیزایی که شما یاد گرفته من سوال میتونم شما جواب میتین، من سوال میتونم شما جواب میتین، رنگی دو کاره دو چهار بارین شما باید که همین چیزا دانید. بعد این
муҳимтар аст чем шумо чӣ қадар дар бораи компания медонед, чӣ қадар дар бораи маҳсулот медонед, чӣ қадар шумо зуд таъриф карда метавонед, чем ина ин ба саволҳои одамо ҷавоб додан муҳимтар аст дар ин кор. Барои ин ки пуррай одамое ки дар бораи компания соатҳош кати гап зада метавонанд, лекин даромади баланд надоранд. Пуррай одамое ки дар бораи маркетинг план гӯем ки маркетинг плани компания ов карда хирдагиянд, лекин дар бораи лекин ва ё командаи бақувват надоранд, мақсад даромади бақувват надоранд, барои ин ки ба саволҳои одамо ҷавоб дода наметавонанд. Ҳамин чиза шумо ин беҳад муҳим аст. Ёд бигиред ва мо ҳама вақт тарафдори пешравии шумоем. Чӣ қадаре ки метавонем аз дастмон ба шумо ёрдам мекунем, лекин мо фақат метавонем ки ба шумо ёрдам кунем ва мондагиш аз шумо вобаста аст. Мондагиш аз инсофи шумо, аз гӯем ки масъулияти худи шумо вобаста аст, ки то чӣ қадар шумо мехоҳем ки барои орзуи худ, барои беҳтар кардани зиндагии худ мубориза баред. Саломату сарбаланд бошед, дӯстони азиз, ҳамкорони азиз. Умедворам ки ба шумо имрӯзанги омӯзиш маъқул шид. Якчанд бор ҳамин омӯзишро тамошо карда бироед ва хуб ҳамин ба саволот ҷавоб додан ёд гиред ва баъдан гӯем ки боз бо шумо мо барои пешравӣ кардан боз бо бисёр чизҳоро ёд мегирем. Саломату сарбаланд бошед то дафъаи дигарӣ.